Ассалому алайкум, бародарони қанду, наботум, зиндаву, сарбуланд бошед. Ба наздикӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ филми Бобои Қанд бо номи Мӯйсафеди Зангир дар шабакаҳои иҷтимоӣ мебирояд. Як матали тоҷикие ки гуфта номи ту чист? Гуфти номи ман Худой гуфт ки гардундан заданаш дубинка қадид ба тахтаи пушт рост шид. Хезонданаш гуфт номуҳтарам нахуд ту номта Худо бугӯй. Гуфт номуҳтарам шумо маъни бердиш намесем. Номи ма Худои бердӣ. Худои бердӣ номи ма маъни бердиш намесем. Шуморам ҷавонои номуҳтарам вақти бердиш намесем ки ҳамун филм бироя ба фикрҳои худа дар комментария бинависед. 6 моҳа таваллишидаген иқа бетоқат. Тоқат надорем. Охири филма тамошо кунед ба баҳо битен.